Я $100 дар кора срочно ба айпеш гап мезанем. Оча мара ҷанг накӣ ки мастам, дар тирезаи одамора шикастам. Нохост фаҳмидим бурданам зиндон, ай очаҷон ҳами хелай азоби зиндон. Нохост фаҳмидим бурданам зиндон, ай очаҷон ҳами хелай азоби зиндон. ба Гулдона Алиёрзода занг зад гӯед ки як шавҳар ёфтан бой аст. Агар гирифтан хоҳӣ, ин бегоҳ ба вухӯрӣ биё. ҷамила икромова, шунида будем ки баъди аз шавҳар ҷудо шудан бар қасди шавҳари бевафо сароянда шудаед, рост аст? ҳамон нафаре ки ба шумо ошиқ шуд, бо ҳамон шумо издивоҷ карда будед? Не, Ки дад кард? ё ки шумо ки дад кардед? ман ки дад кардагӣ. Яъне шумо дар як суҳбаттон гуфтаед ки бачаҳои Россия пачка пулро ба сари ман мечӯшанду, аммо дар Тоҷикистон бачаҳо як сомониро додан ва метарсанд. Муҳоҷирро пас даъват кунед, ҷамила омода ҳастанд ки боз ба назди шумо раванду киссаҳои шуморо холӣ карда ба Тоҷикистон баргарданд. Доруҳои алҳадая ба намуди капсула ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, пешниҳод менамоям ки барои нест кардани кир ва баровардани ришу мӯи сар. Агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед ки фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо истифода баред. доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. Доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия, Санкт-Петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. Аз номи канали Меҳроб Про нависонед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. Як саломи гарм баҳри шумо тамошобини канали Меҳроб Про. Банда Рустам Азимӣ ҳастам бо барномаи Гап Шоу. Дар барномаи мо қарор доранд як хонуми бисёрам қашангу зебо бо сурудҳои ҷаззобу оҳангҳои марғубаш дар дили мову шумо маъво гирифтааст. шинос шавед. ҷамила икромова, хуш омадед пеш аз ҳама ба барномаи Гап Шоу. табатон чӣ гуна аст? хаста нестед? ташаккури зиёд. Азбаски барномаи мо аз шарту аз саволҳо иборат аст ва ман шарти барномаро ба шумо мефаҳмонам. Дар лифофа саволҳо омадаанд. кадом саволе ки ба шумо писанд аст, шуморо нороҳат намекунад, ҳақ доред ки бо оташгирёнкунак онро оташ занед, хокистар кунед ва ҳамун саволе ки шуморо нороҳат кард махфӣ мемонад. агар саволе ки ба шумо писанд аст ва шумо мехоҳед ки онро посух гӯед ва ҳар чизе ки дар дили шумо аст мехоҳед гӯед, ба чашми тамошобини мо нигоҳ мекунед ва ҷавоб мегӯед. розӣ ҳастед ба шарти барномаи мо? пас шурӯъ мекунем. интихоби лифофаҳо якта аз ҷониби шумо мешавад, якта аз ҷониби ман. марҳамат. пас мешунем тамошобини азиз ки чӣ савол аввалин дар дасти ҷамила икромова омад. посух мегӯед? аз удаш мебароед? оташ мезанед? тамошобини азиз, ин аввалин суоле буд ки аз лифофа бароварданд ва нахостанд ки посух гӯянд. мо касеро дар ин барнома маҷбур намекунем ва ҷамила ҳақ доранд онро оташ зананд. савол сӯхта хокистар мешавад. чӣ буд? танҳо ҷамила хонду халос. саволи дигарро ман интихоб мекунам ва ҳар чизе ҳаст тамошобинони азиз ба қавле вурудшат мекунам ба шумо мегӯям ки чӣ аст. ҷамила ба нафари наздиктаринатон занг зад гӯед ки $100 лозим аст. кӯмак бикун. дӯстиятон дӯстона чӣ? бахшиш. кани мебинем ки дӯстони шумо дар ҳақиқат вафодоранд. айсари айсар. ҷамила ба нафари наздиктаринатон занг зад гӯед ки ба ман $100 лозим шудааст. илтимос ба ман пайдо карда деҳ. дӯстонатон дар вақти тангиятон дастгириятон мекунанд. инро дар барнома месанҷед. розӣ ҳастед? пас рақами телефони дӯсти наздиктаринатонро гиреду тариқи бо садои баланд монда ба тамошобини мо шартро иҷро кунед. ба кӣ занг мезанед? духтар аст, писар аст? Духтар. марҳамат.
گوشمونه باشید. پس به تماشابین عزیز میشنویم و جمیله به دوگانه نزدیکترینش زنگ میزند. حتما همون چیزی که بود گوید. من با یک مشکلی دچار شدم، حتما با من $100 در لازم است. بعد از پیش گپ میزنیم. الو سلام علیکم. سازی سمایه خوابی میگم یا جا اومدگیم کمتر کار غلطیدگی ما یا یاردمی تو در کره یا $100 در کره سروچنا با ای پیش گپ میزنیم. ها؟ نه اول گفتستم که میتونی و دستگیری کردن نتونی خیلی با هم کسی دیگر از آن زن مالی خیلی نه از من خیلی نام دوگانه جمیله رو در این برنامه نمیگیریم و بعد تماشای این برنامه حتما میبیند که ما او رو تنها سنجیدیم. و جمیله مبلغ لازم نبود، این تنها یک سنجش بود که از دوستی و از دوگانگی خودش قضاوت کرد. شما ناراحت نشدید؟ نه. چون دوستی شما در تنگی شما فروشت کردن نمیتوانم گفت. ناراحت نیستید؟ نه بابش تشکر زیاد. بیاید نداشتن سوالی دیگر رو و بیاید تماشابین عزیز باز میبینیم که در اینجا چی است. میگویند که جمیله از سگ و استخوان قرضدار است. حتی از چند سالن که کارتون رو بود کرده بودند گریخته اید و کارو به امروز و پگاه مانده گشته اید. راست است؟ نه دروغه ایگون کس قرض دار نیست. چی خیلی به ما خبر هستید که شما از سالانی نامش رو نمیگیرم قرضدار هستید و همون نفر به ما نوشتن که همین سوالی ما رو حتما دید. نه من قرض دار نیست. تماشابینان عزیز، اگر همون نفری که این سوال رو پیشنهاد کرد شاید به جمیله دیگر باشد، شاید اگون جمیله که آوازخوان نباشد و جمیله میگویند که من از کسی قرضدار نیستم. تشکر زیاد. انتخابی لفافه دیگر. مرحمت. شما با شرافت سرودی مطرح میگم بانگ نزن صغیره محبوبیت پیدا کرده بودید. باری در کوچه نفر شما رو با نام جمیله بانگی صدا کرد؟ بعدی از همین سرود صدا نکرده خیلی همه کلیچکره ماندگی بودن. جمیله بانگی. نه جمیله بانگ. جمیله بانگ میگفتم خیلی با کلیچکه میگن خود مانده. از این چی شما چی خیلی عکس عمل نشون میدید؟ مقصد غمگین میشدید یا که خرسند میشدید که تو جای شما رو شناختن؟ نه غمگینم نمیشدم خیلی اهمیت نمیدادید. اهمیت نمیدادم. آچه مرا جنگ نکه کی مستم در ترزای آدم ها را شکستم نخواست فهمیدم بردنم زندان ایا چه جان همی خیلی عذابی زندان نخواست فهمیدم بردنم زندان ایا چه جان همی خیلی عذابی زندان مطرح میگم بانگا نزا پوگ میشه صغیره کارچرا میگیری مرا میزنی ترما میشه یه باره مطرح میگم بانگا نزا پوگ میشه صغیره کارچرا میگیری مرا میزنی ترما میشه یه باره. احسن. بهترین سرود بود در اجرای جمیله کرومووا. تماشابین عزیز نوبت از جانبی کی از شماست؟ از من. اشما با گلدانه علیارزاده زن زگوید که یک شوهر یافتن بوی است. اگر گرفتن خواهی این بگاه با وخوری بیو. یا زنگیران که بله یک شوهری بوی یافتم سپرسمنت است گوید با ابراز دهید
ва бибинем ки Гулдонахон ки дар барномаи мо ваъда карданд ки то охирин марг шавҳар намекунам ва мебинем ки ба Ҷамила чӣ мегӯяд. مشتری دعوت شونده بند است. لطفاً بعدتر زنگ زنید. وظیفه абонент ду маротибаи дигар занг мезанем. لطفاً بعدتر زنگ زنید. بند است. لطفاً بعدتر ин шарти барномаамонро каме паст мегузорем ва баъди он ки телефони Гулдонахон халос мешавад аз вай баъдтар идома медиҳем ин шартамонро. марҳамат, интихоби лифофаи дигар. инашро худтон хонед хуб мешавад. ҷамила икром ва шунида будем ки баъди аз шавҳар ҷудо шудан бар қасди шавҳари бевафо сароянда шудаед, рост аст? Не, дурӯғ аст. дар ҳақиқат дурӯғ аст. бале, пеш аз шавҳар карданам сароянда будам. чанд сол пеш ман дар як газета хонда будам ки шумо гуфтаед ки вақте шавҳарам талоқамро дод ман сарояндагиро интихоб кардам. ҳамин гуна набуд? пеш айям сароянда будам, баъди шавҳар кадагӣ бас када будам. бас кадаму ва бо аз шавҳарам ҷудо шудам, боз сарояндагима давом додам. имрӯз шавҳар доред? бале, боз ҳамон мард ё ки дигар аст? не. ташаккури зиёд. интихоби дигар лифофаро ман мегирам ва ман боварӣ комил дорам ки саволҳои қоғазпеш танҳо ба ман меоянд ва ман бо садои баланд мехонам. имрӯз бо унвони шинохта ба ҳусну зебоии худ қаноат накарда ба хотири боз ҳам зеботар гаштан аз ҷарроҳии пластикӣ истифода мебаранд. шумо ки табиатан ҳусни худодод доред, ин фикр дар сари шумо ҳам ҳаст? Не, нест. ҳамин гуна рӯи саҳна мемонед. бале. мисли дигар сарояндаҳо, мисли дигар раққосон лабҳоятонро ботексу рӯҳоятонро уколу дастонатонро калон хел намекунед? ташаккури зиёд. биёед тамошобинони азиз интихоби лифофаи дигар аз ҷониби Ҷамила. камтар ҳозирҷавоб шавед. фақат ҳа некати барнома қизиқ намешавад. суруди номард будиро барои кӣ сароидед, магар Ҷамила ки ба суруди номард будиро барои кӣ сароидед, магар Ҷамила ки ба назар хушбахттарин зани дунё ва бепарвотарин духтари олам менамояд кидат хӯрдааст? не, нахудам. ҳамон нафаре ки ба шумо ошиқ шуд бо ҳамон шумо издивоҷ карда будед? Не, кидат кард ё ки шумо кидат кардед? ма кидат кадагӣ. вақте шумо кидат кардед охирон бор чӣ гуфта буд барои бевафоиятон? ягон чӣ нагуфт. хафа нашуд? не. пас биёед лифофаи дигарро мебинем ва саволи дигарро мебарорем. шумо дар як суҳбати худ қайд намуда будед ки пуле ки бачаҳои Русия пачка пачка ба сарам мечошанд дар Тоҷикистон як сомониро ларзида ларзида медиҳанд. чӣ магар Русия бисёр сафари ҳунарӣ доштед ки маззаи пулу пайсаи калонро медонед? яъне шумо дар як суҳбаттон гуфтаед ки бачаҳои Россия пачка пачка пулро ба сари ман мечошанду аммо дар Тоҷикистон бачаҳо як сомониро додан ва метарсанд. не, чӯба дар Тоҷикистон ҳамасе. барое ки шумо дар як коллективатон гуфта будед ва ҳамун шермардоне ки муҳоҷир ҳастанду дар Русия ҳастанд сурудҳои шуморо дар консерт гӯш карда буданд. ба қавли шумо бачаҳо дар Москва Албатта. хелана дар иҷа не ҳа, ҳамасе. ҳамина мехоҳам шарҳ диҳед. намедонам, ами дар иҷаам корум дар тарабхонаи ӯ тарафодам ҳам хел бугем ҳардуш як хела. киссаҳои шумо дар кадом мақсад дар Россия бисёртар пур мешуданд ё ки дар Тоҷикистон? хай Москва нақсаре. аз кадом сабаб? аз сабаби кор. яъне ки бачаҳои сумдор бисёртаранд? не, бисёр нестанд сумдор. кама. боз ба Русия меравед барои консерт додан? албатта. значит маълум мешавад ки пули калонро дар он ҷо ба Ҷамила Икромова медиҳанд ва боз мехоҳанд ки ба Русия раванд. муҳоҷиро пас даъват кунед, Ҷамила омода ҳастанд ки боз ба назди шумо раванду киссаҳои шуморо холӣ карда ба Тоҷикистон баргарданд.
ташаккури зиёд. Биёед интихоби саволи дигар شما ба фикрам аз ман аст. Биёед ман мебинам. ҳоли муҳоҷиро хурсанд мешаванд ки ҷамиларо даъват кунем боз пулҳои ҷамъ кардаам моро гирифта равад. ҷамила, як савол дорам, фақат росташро гӯед. ҷамила арӯси пинҳонии кист? чун бисёр сару садоҳо, бисёр овозҳо дар бобати зиндагии шумо шунида будем ва мехоҳем ҳақиқатро танҳо худатон ба тамошобини мо гап занед. عروس پنهانی یگان کس نیستم. нафаре ки имрӯз бо шумо зиндагӣ дорад кист метавонед гуфта? نه санъаткор аст, актёр аст ягон касбу кори дигар? نه صنعتکار نیست. чӣ гуна бо ҳам мақсад вохӯрдед, оиладор шудед? чун медонистем ки шумо чандин сол бешавҳар будед البته ва ҳатто якта фарзанд ҳам доред. بله. аз ҳамин издивоҷатон ками шарм медодед. чӣ хел бо язна вохӯрдед? در طرف خانه بخورده. чашмаки ман, чашмаки ту? بله. баъдан чӣ шуд? بعدا شناس شدیم و یا خیلی همچو دوست بودیم، رفیق بودیم و هر روز اظهار محبت کردم. мақбул шуд изҳори муҳаббаташ? ما آینده میخوام قطعی شما باشم، یه روزه دو روزانه میخوام که در نکاح ما باشی، زنی ما باشی. ما هم خیلی وقت گفتم فکر میکنم، بعد جوابش میدم. فکر کردم خیلی یک سال باری فکر کردم، بعدا روزی شدم. як сол интизори шумо будам. بله имрӯз зиндагиятон хуб аст? البته калонсол ҳастанд ё ки ҳамсини соли худ? همین چنین خودم имрӯз یک سال دو سال فرق دارد هم. имрӯз аксарият занҳои сароянда мегӯянд ки ҷавонҳо бевафо ҳастанд, як рӯз ду рӯз ҳастанду фарқу не. бисёр интихоб мекунанд мардҳои калонсолро. дар зиндагии шумо ин гуна нест? نه ташаккури зиёд. пас лифофаро шумо мегиред албатта. ва саволро мебаред. سرود غرمی بچه میگویند از جانب بچه های غرم زکسنای است، راست است زمزمه آن را بهر مخلصان фаромӯш насозед. فراموش نسازه. аввал дар бораи ин суруд гап занед ки дар ҳақиқат ин сурудро бачаҳои ғарм аз шумо закас карда буданд ё худ ғармӣ ҳастед? خودم نه غرمی نیستم و بسیارتر طلبگاری همین سرودای مخلصان غرمی هم، بچه های غرم هم در شهر مسکو، در تاجیکستان. بعد ایره خودم ایده خودم پیشنهاد کردم، خواندم، پسندی مخلصای خود کردم. метавонед баҳри тамошобини мо замзама кунед? البته. марҳамат, мешунавем. هدره های کمر آب مگل مکارم، یک بچه هکی غربی شده خشدارم. ای بچه ای دشم به نسوزان تمنه، همون بچه هکی غرمی را دوست مدارم. همون بچه هکی غرمی را دوست مدارم. чӣ магар бачаҳои душанбегӣ ягон камбутӣ доранд? نه ин як ҳазл буд ва дар иҷрои ҷамила шунидем суруди ғарми бачаро. интихоби лифофаи охир ба фикрам аз ҷониби ман мешавад ва дигараш аз ҷониби ҷамила. ҷамилахо, ман намехоҳам ки ин суолро ба тамошобин гуфта бошам, чун ба иззати нафси шумо шояд расад ва худ аз назар гузаронед. агар ки розӣ бошед ҷавоб гӯед, агар розӣ не, пас оташ мезанед. آتش می‌زنم. посух намегӯед. نه касеро маҷбур намекунем боз ҳам такрор шавад ва тамошобинони азиз, он чизе ки дар савол навишта буд танҳо ман медонаму ҷамила. ин чиз байни мо махфӣ мемонад ва конверти охиронро ҷамилахон мекушоянд ва саволи дигарро мебинем. شهر در قوطی سحرناک ما چی نمود شهر یا خزنده است؟ чӣ намуд ҳашарот ва ё хазанда аст? اگر آن را درست پاسخ گفته کشاید ما به شما аз номи канал نام کانال 300 سوم میدهیم. اگر بای دادید مجبورید رقصی бемузика кунед. به موزیکا کنید.
шарти мо мақбул шумо ба иҷро карда метавонед. пас қутии сеҳнокро мебарорем ва тамошобинони азиз мебинем ки дар қутии сеҳноки мо чи аст, чӣ намуд хазанда ва ё парранда. агар ҷамилахон донистанд 300 сом аз номи канали мо туҳфа мешавад. агар надонистанд як рақси бемузика дар иҷрои он кас тамошо мекунем. ҳуй канам ша ҳамин аввал мегӯед ки чи аст ва баъдан мекушоеду ба тамошобини мо нишон медиҳед. ба фикри ма ҳечи надорам. холӣ аст. пас оҳиста қутиро кушода дастатонро бурда мебинед ки ҳаст ё ки нест. набошад ин тақдири хуби шумост. агар ки набошад пас шумо бой медиҳед. аз бикушома албатта бо чашмони баста метавонед қутиёро чишмонам хеле пушам. албатта пӯшида кушода онро даст карда мебароред чи аст. тамом тамошобинони азиз, дар воқеъ дар қутии сеҳноки мо хазандае бо номи мор буд ва ҷамилахон тарсу ҳаросро як суб лагат зада онро бароварданд ва аз чизе натарсиданд. ин тақдири хуби он кас ҳаст ки аз яъне ҳашароту хазанда наметарсиданд. ҷамилахон барномаи мо гапгапшоу унвон дошт ва хуб шуд ки шумо меҳмони барномаи мо гаштед. нороҳат нашудед? саволҳо писанд буданд? саволҳо шуморо нороҳат накарданд? баъз аз барномаи мо рафта переживат намекунед? не ташаккури зиёд. тамошобинони азиз, мо гуфта намонад ки барномаи мо гапгапшоу унвон дорад ва дар меҳмонии мо қарор доштанд бисёр ҳам як гулдухтари зебои саҳна ки байни ҳаводоронаш байни ҷавонон хеле ҳам маҳбуб маъшур аст, ҷамила икромова. таманниёти охиронро аз ҷамилахон мешунавем ва бо ҳамин барномаро анҷом медиҳем. ташаккури зиёд. ман бисёр шодам ки ба ин барнома маро даъват кардед ва ба ҳамаи мардуми ғариб ки дар шаҳри Россия, Москва, дар тамоми дунё айни ҳол моро тамошо доранд, саломи худро мерасонам ва мегӯям ки бо ҳамин хел барномаҳои ҷолиб бошанд. боқӣ сарбаланду хонаобод бошанд. хайр.